Sahibi mevzulu 19 марҳамат аз экспресс омадагӣ рӯзи ҷамъа обратно меравад. Ҳар ҳафта рӯзи ҷамъа рӯзои душанбе ай бозори Фуд Сити автобуси Аза экспресс меравад. Марҳамат номерои асосиш любое время занг занин, билет бигирен. Клиентҳо омесена шофёрро ҳама ҳамҷа марҳамат занг занин, пешакӣ ҷо бигиред. Sahibi mevzulu 19 марҳамат аз экспресс омадагӣ рӯзи ҷамъа обратно меравад. Ҳар ҳафта рӯзи ҷамъа рӯзои душанбе ай бозори Фуд Сити автобуси Аза экспресс меравад. Марҳамат номерои асосиш любое время занг занин, билет бигирен. Клиентҳо омесена шофёрро ҳама ҳамҷа марҳамат занг занин, пешакӣ ҷо бигиред.